салом бинандагони хабар тиҷи, ман Абиҷон Юсупов бо шумо мебошам. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед, то ки ба дигарҳорам дастрас шавад. омӯзиши илму ҳунар дар ҳаёти инсон нақши босо бориз дорад. фарди бомаърифат, оқил, соҳибхират ва ҳунарманд ҳар ҷо биравад, болохузар ва маҳбуби мардумон хоҳад гашт, зеро нафъаш ба ҳама хурду калон мерасад. аз ҳамин хотир бачаҳоро аз синни мактабӣ ба омӯзиши илму дониш ва касбу ҳунар ҷалб намудан лозим аст, то роҳи худро дар зиндагӣ ба осонӣ пайдо карда, муҳтоҷи дигарон нагарданд. айни замон дар аксари мактабҳо маҳфилаҳои зиёде амал менамоянд, ки касбу ҳунари гуногунро ба кӯдакон меомӯзанд. ба ғайр аз ин, дар тамоми шаҳру ноҳияҳои марказҳои махсусе ҳастанд, ки бачаҳо метавонанд дар он ҷойҳо дар муддати кӯтоҳ забонҳои хориҷиро омӯзанд, донишҳои замонавиро аз худ намоянд ва нозукиҳои расмиваю актёрӣ, навозандагию овозхонӣ, маҳорати журналистӣ ва дигар касбу ҳунарҳоро аз худ намоянд. пас аз дарсҳо ба чунин марказу маҳфилҳо ҷалб намудани кӯдакон аз чанд ҷиҳат манфиат дорад. аввалан, ҷаҳонбинии кӯдак васеъ гашта, донишу фаҳмишаш таҳкил меёбад. дуюм, дар маҳфилҳо ба кӯдакон бештар он чизҳоеро меомӯзанд, ки ба замони муосир хос буда, талабот ба ин касбу ҳунарро зиёд аст. сеюм, кӯдакон пас аз дарс ба маҳфил ё марказҳои забономӯзӣ рафта вақташонро пурсамар мегузаронанд. чорум, кӯдаке ки ба омӯзиши ин ё он касбу ҳунар банд аст, реҷаи рӯзаш соат ба соат тақсим шудааст ва барои овбошию беҳудагардӣ вақт намеёбад. панҷум, бо шарофати чунин маҳфилу марказҳо ҷавҳари истеъдои худододӣ дар вуҷуди кӯдак буда суфта мешавад. донишаш такмил меёбад ва метавонад дар оянда мутахассиси хуби ҳамон соҳа шавад. шашум, дар чунин маҳфилу марказҳо ба кӯдакон на танҳо илму ҳунар, балки маданияти гуфтору рафторро дар ҷомеа меомӯзанд. ҳафтум, вақте ки падару модар медонанд, ки фарзандонашон пас аз дарс дар кӯча не дар маркази забономӯзӣ ё маҳфиле нишаста нозикҳои ин ё он ҳунарро омӯхта истодааст, бо дили пур ва хотири ҷамъ аз пайи кори худ мешаванд. дӯстони азиз, ба ки ин видео маъқул шуд, лайк монед ва ҳатман ба канали мо обуна шавед. дӯстони азиз, ба ки маъқул шуд, шумо чӣ фикр доред? оё мо фарзандои худамонро ҳамин хел тарбия кунем, ки айнан ҳамин хел шаванд, ки фарду муҳтоҷи дигаре нашаванд? ва ман талаб мекунам, ки ба комментария албатта нависед.